Ассалому алайкум ба ҳама бардораи тоҷик, ба падару модаро, апаву хоҳарое ки тамошо мекунем. Хуш омадед. Авиакасаи Толибов имрӯз 26 феврали соли 2025 аз нархи навои билетҳо шуморо бохабар мекунем. Бардорони азиз, марамат дар эфир савол-ҷавоб мешавад. Саволотон тие дар прямой эфир ҷавоб мегардонем. Нафаре ки баъд аз эфир тамошо мекунем, бардори азиз, номере ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номеро WhatsApp дорем. Шумо метавонед ки баъди ҳамин эфир дар WhatsApp муроҷиат кунед. Ба тамоми ҷо билет ҳаст. Билетҳои электронӣ метавонед харидорӣ кунед аз авиакасаи мо бо нархи дастрас. Бо дилипур метавонед бардори азиз муроҷиат кунед. То соати 11 шаб ба вақти Москва кор мекунем. Аз 7 саҳар аллакай кор мекунем. дар ин вақт бардори азиз метавонед муроҷиат кунед. Апаву хоҳаро дар ҳамин вақт шумо метавонед муроҷиат кунед. Билетҳои Тоҷикистон рафтан ай шаҳрҳои Москва бошад, куҷое набошад, бардорҳо арзонтар шидаги ҳастанд. ай Москва, ай Новосибирск, ай Питер, ёки ай Екатеринбург, хулас билетҳо арзон шидаги. Ана билетҳои омадан бошад, қимат аст бародарҷоно. Баъд нагуфта намонад ки ба сомонирам пули сомонӣ хатирам билет гирифта метавонем ба рублам. Шумода чӣ хеле ки удобна бошад. Ё рубл хати ё сомонӣ хати билетотона мегирем. хуб, марамат кине саволотона нависен. Мехонем бардори азиз, саволотона мехонем. Акай Саидҷон, ва алайкум салом. Раҳмат бародар, ман созум. Хеле сози ака. Корот хубай. Хуш омадед. Сафарали Маҳмудов, ва алайкум салом. Нижний. Нафаҳмидем бародар, Нижниш киҷо бошад? Нижний Новгород ай киҷо? Ба Ташкент 29 то 25 марта. Муҳиддин Шарипов, ва алайкум салом. Раҳмат бародарҷон. Ҳазор раҳмат. Касе ки лайк мемонад, зинда бошем бародарҷоно. Билети арзон касе ки агар ки пирсиданӣ бошад тарафҳои Тоҷикистон, бардори азиз, Шереметова бохтар ҳастай. ай 8000 рубл сар мешавад. ай 8000 рубл метавонед харидорӣ кунед аз авиакасаи мо. ами аввалои моҳи марда. Касе ки дар кор бошад, ай 8000 рубл метавонед билетшон бигирем бардор. Ҷумагул Назаров, ва алайкум салом. Ака 18 число апрел Шереметова бохтар чанд сумай? Хуб, ҳозир мебинем бародарҷон. Неки моҳи апрела ҳозир як қимат ҳай. Барои чӣ ки ҳозир 2 моҳи дига вақт ҳай. 2 моҳи дига вақт ҳай бардори азиз. Апрела ҳозираш да қимат ҳай. Ҳозир мебинем нархша. ҳай моҳи марда аввалош да арзон ҳай. Касе да ки дар кор бошад, ай 8000 сар мешавад. Нархи арзон гирифта метием бародарҷоно. Так, моҳи апрела. Чандуми апрел гуфтам бародар? 18 апрела. 18 апрел. Так, 18 апрел. Бародарҷоно, касе ки медроен, як дона лайка бигузорен. Хоҳиш мекунем, ака дастгирӣ кунед. Шумо худтон медонед чӣ кардан дар кора. Барои мо нагуфта бародарҷоно, мо нагуфта дастгирӣ кунед. Эфирро мо вақте эфир медроем, ҳатман дастгирӣ бошад. Қимат ай бародарҷон 27000 ай ҳозир. 17 апрела Шереметова бохтар беҳад қиматтар ай. Ҷурахон, ва алайкум салом бародарҷон. Саломат бошед. Эшони бобо, ва алайкум салом бародари азиз. Ҳама каса хуш омаден. Ҳама каса хуш омаден. Билети арзон Шереметова бохтар 8000 рубл. ай 8000 рубл сар мешавад. Метавонем бигирем тон. Билет оформит кунем. Касе да ки дар кор бошад, намарамат муроҷиат кунем. Бародаре ки масъад мепирсиден ки ака через Узбекистон бирем арзонтар. Инам Шереметова бохтари хумонам 8000 рубл ай. Багаж дорад бародар. Ҳазратқулов Сунатулло, Самарқанд, Жуковский 5 март бе багаж. Самарқанд, Жуковский. Хуб бародарҷон. ҳозир мебинем 5 март без багаж.
5 март Самарқанд Жуковский без багаж бародарҷон 20800 рублей мешавад. Метавонем муроҷиат кунем. Сафар Муҳаммад Бобоев илоҷи 1000 та лайк мондан мебуд, мемондум бешухӣ саломат бошем. 1000 амад ака. Худованд дасте ки лайк мемонед дарда набинад бародарон. Ягон дастон дарда набинад. Раҳмат миннатдор ҳастем. Дастгирӣ мекунем. Довуд Сабуров салом. Билети Сочи душанбе 27 феврал. Ва алейкум салом акай Довуд, хуш омадем бардар. Дастгириёро фаромӯш накунем бардарҷон. Сочи ба душанбе 27 феврал. Хоб Сочи ба душанбе. Так. Озе як дақиқа бардар. Сочи ба душанбе 27 апрел. Хоб Сочи душанбе. Озе як дақиқа бардарҷон. 27 феврал да 19300 рубл мешавад бародарҷон. 19300 27 феврал. Озе як дақиқа бародари азиз. Алло. Ва алейкум салом. Билетов ана Шереметов бохтар рӯзи 12 11 ё Алло. 12 да ҳастай чанд сад шайшум билет гирифтагиан. 12 феврал марта ка. Март ё 11 ё желательно 12 мисол. 12 нест, ё 11 мешавад ё ки 13 ака. Рӯзи чоршанбе надорад. 11 оз яка дақиқа. Ман ҳар бега бо тамошо мекунем ҳамин чи авиакасия шуморо бачаҳо гирифтан чаб рафтан омаде сиям. Гап нест ака, гап нест. 11 да 9 ака. 11 март. Баъди чанд навбар мепара? 8:35 дака. Саҳарда. Картат ба ҳамин чия WhatsApp қатия? Не, дига номеро дака картамон. Дига чиза карта Сбербанк, Тинькофф. Звонит мекунем, ана пула мегзамем, билета меневиси опи. Фақат ҷамерем тамом. Оҳо, акам хи. Шит, майлиш раҳмат. Майлиш акаҷон, хоб, майлиш. Бози маслиҳат кунем, мо ду-се нафаре бихоем, насиб бошад. Майлиш ака, майлиш, хоб. Майлиш, раҳмати тамом. Майлиш, салом. Бародарҷоно, ҳамин Шеремет ва Бохтар агар ки ози касе ки дар эфир ҳастай бародаро бо диққат гӯш кунед. Рӯзои ай ҳама арзон шашмода гап мезанам, касе ки раҳакӣ бошад. Нигоҳ кунед бародаро, 4 марда 8000 рублай Шеремет ва Бохтар. 4 марда, баъд 3 марда 8000 рублай. Ё 3 мард ё 4 мард. Баъд 6, 7, 8 мешавад 8500 мешавад бародаро. 6, 7, 8 март 8500 рублей. Фақат 3, 4 да 8000 рубл метавонем бигирем то Шеремет ва Бохтар касе ки дар кор бошад. ҳамин моҳи марта да назар дорам. Ҳамеша ҳавда бардаро ногуфта намона ки ин нарх ҳамеша ҳавда тааллуқ дора. Пага бо мебинӣ бародарҷон нарх дига шид, ё бо арзонтар шид, ё бо қимат шид. Акиша ҳичи гуфта намешавад бардаро. Ира вақт нишон метиҳад. Гусниддин Маҳмадиев, ва алейкум салом бародари азиз, хуш омадед. Зинда бошем барои лайкотон. Саид нависа ҳоҷи Жуковский душанбе 8 март ё 9 март арзонаш. Ҳамин бародар ҳоҷӣ меган.
зинда бошем бародарҷон. Худованд аки суханотон рост бурая морам ҳоҷигира худованд насиб кунад. Наҳами мард. Так, Жуковский Душанбе. Бародарҷон Жуковский Душанбе 8 марда 11800 рублей мешавад нархи билет. Агар маъқул бошад нархҳо, ина маромад дар WhatsApp муроҷиат кунед. Ями 5497 бардору WhatsApp монай ҳамҷа метонем бигирен ва муроҷиат кунед. Комидаки дар кор бошад. Душанбе Москва 2 март. Хоб Душанбе Москва 2 март. Душанбе Москва. Деми март Душанбе Москва 37800 рубл мешавад бародарҷон. Раҷавали Тағоев акалай кабиқав ай бачаҳои Қурған 1000 раҳмат бародарҷон. 1000 раҳмат хуш омадед. Ҷунайд Солиҳов салом алейкум ай шаҳри Москва ва Душанбе рӯзи 2 марта бинен илтимос. Хоб бародарҷон 2 март Москва Душанбе. Москва Душанбе 2 март варианти арзонаш бародари азиз. Так. 13300 рубл мешавад бародарҷон. 13300 варианти арзон. Москва Душанбе. ина марҳамат кунед бародарҷоно. хуш омадед. Билети арзон Шереметова Бухтар бародарҷоно. Ай 8000 сар мешавад. Багаж дорад, ручной дорад. 20 кило багаж дорад, 10 кило ручной. Авиакомпания Российская. Якта рейса бардори азиз саҳарда фақат парвоз мекунад. Фақат ки саҳарда якта рейс аст бардоро. Так. Дальше мехонем саволро. Умар Қатахонов салом алейкум акаҷон 28 феврал Дамадедов Кулоб. Алейкум салом. Дамадедов Кулоб 28 феврал бародари азиз Дамадедов Кулоб. Нархи билет 13800 рублей мешавад бародар. 13800. Якми марда бошад мешавад 12100 рубл мешавад бародарҷон. Якми марда. Ҳай ярӯз дертар мери зато арзонтар. Камтар арзонтар мешада. Чӣ вақт қимата мега? Билет ки ҷо қимата бародар? Ҷафар Шарипов салом алейкум. Казан Душанбе якм дим сеюм чанд пула яка. Бародарҷон ай Казан ба Душанбе. Так. Ай Казан ба Душанбе ози мебинем рейсоша. Казан Душанбе. Ай якм да ҳастай рейс. Якми марда рейс ҳастай. Так. Ташне 28 мешидай. Ишави 28 ба якми март бардоро. Баъд 3 марда мешидай рейс Казан ба Душанбе. Ози нархша гаптон мезанем. Ози як дақиқа бародарҷон. Шарипов бародар нигоҳ кунед. 3 марда рейс мешавад бародар.
700 рубл мешад. 10700 рублей. Казан баъди шанбе 3 март ё ки шаби 28 феврал анхе рейс аст. Аякам агар то 3 нигоҳ кунем. Амирзода Асай, Фарҳод Саимов. Шанбе Питер 27 феврал. Яъне ки ай Тоҷикистон бародарҷону. Ай Тоҷикистон ба Санкт-Петербург. Душанбе Санкт-Петербург. Душанбе Санкт-Петербург 27 феврал. Ҳафтами феврал. Оҳо, гарини қимат. Душанбе Санкт-Петербург. Қимат бародарҷон. Душанбе Санкт-Петербург 27 да точнее. Хай пага меша, рейси пагай, дасрочник ҳастай. Ба ҳамин хотир бародар қиматтарай. Озима нархша шумода гап мезанам. Так, нархш бародари азиз 53500 рублей. 27 да бардар. Айда арзонтар биги бо якми марда мешад 39500. Боида арзонтар дуюми мард мешад 38300 рубл бардар. Душанбе Санкт-Петербург. ҳамҷа агар тамошо доштеста бошед бардоро зубон напечидеста. Агар тамошо кардеста бошед бародар Душанбе Питера нархоша гуфтемтон. Адҳам навистай салом ака Душанбе Жуковский якми мард. Алейкум салом бародар. Душанбе Жуковский якми мард. Душанбе Жуковский якми мард. Хоб Уралский авиакомпания ҳастай бародар 34800 рублей. Варианти арзонаш 34800 рубл мешад якми марда. Баъд ҳамин арзон вариантш ҳамин бародарҷон. Хайда арзонтар бо числои болотар мешад. Болотар бародарҷон. Ина сеюми марда допустим 34000 рубл мешад. Бо ҳам хеле боло рафтангира бо арзонтар мешад. Нурик нависай салом алейкум ака Душанбе Жуковский 15 март. Алейкум салом бародарҷон. Душанбе Жуковский 15 март. Душанбе Жуковский так 14-аш арзонай бародарҷон 28000 рубл мешад. 28000 рубл Душанбе Жуковский 15 марда бошад 29500 мешад нархи билет. Дар ҳамин моҳи марта дар назар дорем. Ибодулло Қодиров ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ аз 1 март то 30 Москва Хуҷанд. Алейкум салом акаи Ибодулло бародари азиз хуш омадӣ. Оз мебинем ман варианти арзонша шумода гап мезанам. Бародарҷоно нафарое ки нав дохил шидесен билети арзон Шереметова Бохтар ҳастай 3-4 моҳи марда 8000 рубл метавонем шумода бигирем. Фақат ҳамишавда ин нархҳо ҳамишавда дахл дора. Пага бо метавонад нархи наву қимат шавад. Акаи Будулло ай 1 март то 30 март ай ҳама билети арзон Москва ба Хуҷанда бародари азиз 13200 рубл мешад. Ай ҳама варианти арзонаш. Ай дига арзон нест, қимат ай арзон нест. Ҳамирам ай аэропорти Домодедов ҳастай. Ай Домодедов ҳамин нархда меёвин. Дига аэропортош бо қиматтар мешад бародарҷон. Акаи Будулло бародари азиз. Бародарҷоно лайкҳоро мезанем. Лайкҳо нахистестай. Апа модарое ки тамошо дорем хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем. Як таята лайкотона бимонед. Дар канал подписатсия кунед.
касе меҳмон бошад, агар ки надонед, мо ҳар рӯз кӯшиш кардистем ки эфир бироем 1 соат 1 соат нархи навои билета дар ҳамин прямои эфир гап занем ва шуморо бохабар кунем аз нархи навои билетҳо. бародаро ибодулло саломат бошем бародарҷон. Шерхон Ғуломов салом бародарҷон. 16 март Питер ба Душанбе. Алейкум салом. Ғуломов бародар хуш омадӣ. Оз мебинем Питер ба Душанбе 16 март. 16 март Санкт-Петербург ба Душанбе. Так. Бародарҷон 16 март да Санкт-Петербург Душанбе. Оз як дақиқа. Оз як дақиқа. 16 март бародари азиз 21700 рублей. Санкт-Петербург ба Душанбе 16 марта. Уральский авиакомпания аст, рейси российский. Баъд чиз аст бародарҷон. Сомонер ам аст. Аму шабда 21300 рубл мешавад иш. 21300 уральский 21700. Сомонер хулас арзонтар мешавад шумода. Агар ки сомонер бигирем бародар рӯзи 16 март. Одинаев Дилшод салом алейкум. Билети Шереметова Бухтар охирои март арзон нашида, як билет бигирем. Саломат бошем. Бародарҷон, аввалои чи да арзона моҳи марда 8000 рубл сар мешавад. Метавонем бигирем. Охирои мардам хай қимат нест бародар, арзон. 12500 бародарҷон охирои март. Инами 27, 28 ба 29 марда 12500 Шереметова Бухтар. Агар ки ҳамин нархҳо маъқул бошад, мегирем бародар. Салом алейкум. Муҳсин нависта Москва Душанбе билет 12 марта бинем. Ака чанд пул аст? Муҳсин бародар хуш омадӣ. Ҳозир мебинем бародар. лайкҳо 10 дона шида, 32 нафар тамошо дорад. Бародари азиз 22 нафари дигар лайк намонда. Хоҳиш мекунем лайкотона бигзорин. Лайка жалед накунем, гуфтиам Орусу. Так, оз як дақиқа бародар. Так, 12 марта. 12 марта Москва ба Душанбе. Москва Душанбе бародари азиз варианти арзонаш. Так, 11400 рубл бародарҷон. Внукова Душанбе мешавад 11400. Ина маромат кунем бародар. ина маромат ки бародари азиз ҳамин нарх маъқул бошад, мегирем. хоб Жуковский Душанбе 28 февраль. Шабона. Рейси шабона. Так, рейси шабона. Душанбе Жуковский. Бародарҷон шабонаш 300 мешавад.
Домодедов клуб. Домодедов клуб 27 феврал. Так. 15700 рублей Домодедов клуб 27 феврал. Яъне ки пагада бардорӣ азиз. 15700. Ҳикматулло навистай салом. Як ҷаҳон ташаккур, лайк задем, подписатсия кардем. Раҳмат бардорӣ азиз. Ва алейкум салом, хуш омадӣ. Кори хуб кардем бардор. Эфир мекунем, нарх нави билет шумо да гап мезанем. Хулас обуна бошен. Хабарои нав ба нава бардорӣ азиз. Кӯшиш мекунем бо видео кунем. Партоем ягон рейсое ки мақсад чӣ мешавад. Рейсҳои нав мешавад, ягон хабарои нав мешавад. Кӯшиш мекунем. Муҳаммадрасул Раҳимов 28 март Бунукова Ташкент. Багаж 32 кило чампул. 28 март Бунукова Ташкент. Оз як дақиқа барва. 28 март. 28 март Бунукова Ташкент. Варианти 32 кило багаж бародари азиз 9000 рублей. Бунукова Ташкент 9000 рублей. $1000 мешавад. Ина маромад кунем. Шерхон саломат бошед бародарҷон. Қурбон Шарифзода ва алейкум салом. Акаҷон 16 апрел душанбе Жуковский чанс на 16 апрел бародари азиз Жуковский душанбе 16 апрел 31700 рубл бародарҷон. 31700. Не, бахшиш. Так, 29600 рубл. 29600 рублей мешавад. Душанбе ба Жуковския. Фирдавс Шарипов ва алейкум салом. Ака ба моҳи марта ва апрела чанд шида бошад? Душанбе. Фирдавс бародар ай киҷо ба Душанбе? Ай Питер, ай Москва, ай Екатеринбург. Саволтона пурра карда нависем бародарҷон. Хуб, Одил нависай салом ака. Жуковский Душанбе 14 март. Алейкум салом бародари азиз. Жуковский Душанбе 14 март. 14 март Жуковский ба Душанбе. Так, 13900 рубл бардар. Раҳимхон моҳи июн неёзи бародарҷон моҳи июнда ҳастай қиматай. Баъд бисёр ҷо нестай. Фақат Москва Душанбе, Вунукова Душанбе аста ёки Жуковский Душанбе. Ҳамида аэропорт аста қиматай. Моҳи июнда бародари азизози хулас қиматай да. Қурбон саломат бошед бардар. Моҳи март акай Фирдавс Москва Душанбе. Ози варианти ҳама арзон шашмуда гап мезанам. Варианти арзон. Так, моҳи март ай ҳама арзон бародари азиз 10400 рубл меёбем. Ай ҳама билети арзон. Моҳи март. Апрела бо айда қимат ай акай Фирдавс. Моҳи апрела бо айда қимат мешавад. Олим навистай чӣ ба иқа қимат ай Душанбе? Бародарҷон қимат чӣ қимат ай арзон ай ку? Билет хеле арзон шудаги аст. Назар ба як моҳ пеша бародари азиз хеле қимат шуда. Хеле арзон шудаги. Билети рафтана дар назар дорем. Беҳад арзон шудаги билет бародарҷон.
ина маромад кинем бардорои азиз. Так, Фотима нависай, Москва Хуҷанд числои 5 апрела чанд сон бошад? Багаш қати. Москва Хуҷанд. Москва ба Хуҷанд 5 апрел. Панҷими апрел Москва Хуҷанд багаш қатид. Так, 20,000 буласа. 20,000 рублей мешавад. Так, Жуковский, Душанбе. 28 февраля. Далер, валейкум салом. Ака Москва Хуҷанд моҳи май. Моҳи май дар бародар рӯзи буромадагӣ нест нархномааш. Рома сезам лай зинда бошӣ бародарҷон. Хуш омадӣ акай Рома. Зиндаву сарбаланд бошӣ. Малика моҳи май да Москва Душанбе. Моҳи май да рӯзи билетош буромадагӣ нестай. Хе полноценни ҳама аэропорт буромадагӣ нестай апаҷон. Рӯзи барои ами билета шумо расчёт бигирен. 2 моҳ пас, 2 моҳ пешакӣ мақсад баъд нархномаш, нарх навош мебураед. Баъди мақсад ами аввалои марда шояд ки моҳи майам аллакай полноценни буроя ай ҳама аэропорту. Даҳм лайка мондем. Саша бародар зинда бошем. Азорамон. Ака 1 то 5 марта Душанбе ба Жуковский. Хоб бародари азиз, 1 то 5 Душанбе Жуковский. Так, оз 1 дақиқа кубинем. 1 то 5 бародари азиз. 1 то 5 33300 рубл мешавад бародар. Баъд 6 арзонтар мешавад. Шашумда 31700 рубл мешавад. Бача аймора нахунди оҷи. Ҳозир мехунем бародарҷон 1 дақиқа. Бахшиш. Акай Рома бародарҷон. Так, 27 март Дамадидов клуба бинин раҳмат. Ҳозир ина бародарҷон саволи хутона мехунем. Узр. Так, 27 март Дамадидов ба клуб. Так, Рома бародари азиз 27 март 15900 рубл. Шер нарин аз саволи шуморо хонем. Соҷида Муҳиддинова додарҷон 26 май ай Москва кадом аэропорт ба Душанбе арзонтара? Раҳмати худованд. Моҳи май да қимат апаҷон. Ҳозир ман хай намебинам. Моҳи май да апои азиз, модарои азиз. Ман медонам мумкин соли гузашта шумо арзон рафтаген, лекин ҳозир моҳи май да нархномаш так 27
27 гуфтем 26 ё 27 моҳи майда ай ҳама билети арзон апаҷоное ки амҷа пирсиден 19500 рублай. барои ҳамун шумо сабр кинед, арзон шиданаш мумкин аст. агар ки ҳамин 19500 барои шумо маъқул бошад, маромад мегирем. дар ҳамин ватсап нависен 5497 ки дидесен, ҳамин 19500 шуморо маъқул бошад мегирем. масалан 2 моҳ 3 моҳ пешакирам гирифтам мегирем, фарқ надорад. фақат ки нархҳо шуморо устраиват кунад, гуфти ҳамун рӯсохшон устраиват кунад, розӣ бошен ҳамин нархҳода мегирем шумо. штрафт мекунем мега. Зинда боши бародарҷон, гап нест. акай Рома, саломат бошен. оимгул Исмоилова, бачаҷон 29 ё 30 да билет самолёт моҳи апрел Питер душанбе чанд сомон. боз ина мебинем апаҷон 29 30 апрел Питер душанбе. хуб Питер ба душанбе 29 30 апрел 25000 29 да 25200 мешад. 25200 29 апрела 30 апрела бошад. 30 апрела 25000 апаҷон. Санкт Петербург ба Душанбера. ина маромад кинем. Саймурод нависай бародар 10 апрел да Домодедов клуба бинем. Хоб гап нест ака. 10 апрел Домодедов ба клуб. хоб 10 апрел Домодедов клуб 19600 рублей мешад. Акай Саидмурод бародари азиз. Тоҳир Рашидзод акаҷон ай охирои сентябр клуб ё душанбе кадом аэропорт. оҳ бача охирои сентябр. оз хела вақт акай Тоҳир. ози бародарҷон сентябр точно нархш нестай. моҳи май ку ҳастай, июн июл мумкин бошад, неким сентябр ҳози. раҳмат анаи дига гап. Зинда боши акай Рома бародарҷон. зинда бошен. ҳазор раҳмат бародари азиз, касе ки лайк мемонен хай дуо мекунем худованд дасти кама набинем, дастатон дарда набинад. ҳамин дастгириҳо мекунем, ба хотири шумо эфир сар метем. нархи навои билетам ба ҳамин хотири шумо медироем ки 4 суҳбат кунем, қати шумо нархи навои билета гап занем дар ҳамин прямой эфир. масалан дастсвяз бошем бардоро, фақат дар ватсап ихела неинтересне. бироем кам-кам суҳбат кунем, нархи навора гап занем, ягон хабарои нав бошад бо шумо дад гап занем бардоро. Хурсанмурод нависай салом алейкум 20-22 март Внука Душанбе. хоб акай Хурсанмурод ҳозир мебинем Внука Душанбе 20-22 март Внука Душанбе. Так 20 марта бародари азиз 14000 так 13700 мешад. 20 марта Внука Душанбе. ҳозир дига число бошам мебинем бародарҷон. дига число бошам мебинем. 21-22 ҳамун нархай 13700 рублей мешад нархи билет. акай Хурсанмурод. Так
бача 45 нафарем як лайк монен амишер ина барои кори худмон меҳнат дора. Зинда бошен акаи Рома. Бародари азиз, зинда бошен, гап нест. Акаи Рома, саломат бошен бародарҷон. Так, ака салом алейкум. Апрела 27 Шереметова Бухтар. Бародарҷон 27 так киҷоши 27 апрел Шереметова Бухтар. Так 27 27200 рубл бародари азиз. 27200 рубли. Омина нависа салом додарҷон хуҷан казан моҳои миёни мард да яъне ки мобайнои марда апаҷон хуҷанд ба казан боз як дақиқа апаҷон мебинем мобайнои мард бошад так хайна 17 моша бинем ба фикрам ҳамрӯз рейс ҳастай. Так хуҷанд ба казана хуҷанд ҳамо 17 рейс мешавад апаҷон. Так 23900 рубле мешавад апаҷон. Казан ба хуҷанд ба казана бахш. Хуҷанд ба казана варианти арзонуш 17 марда рейс ҳастай. Соати 8-10 саҳарда рейс ҳастай. Одинабек Салоҳиддинов салом алейкум аз Шереметова душанбе рейс ҳастай. Пешакӣ раҳмат. Одина бародари азиз не рейс нестай. Ба пересадка ҳастай. Аз Шереметова ба Душанбе. Лекин агар прямой рейс бигем чиз ҳастай. Шереметова Бухтар рейс мешавад. Рустам ва алейкум салом. Ака созен худо ра шукр шумо созен 28-29 апрел. Чанд сум? Акай Рустамҷон чӣ чанд сумай 28-29 апрел да? Билета дар назар дошта бошед киҷо чанд сумай? Ай киҷо ба киҷо чанд сумай бардар? мо билет як ҷо намефурӯшем ки бародари азиз. Ба тамоми рӯи дунё бародари азиз билет мефурӯшем. Не толка Москва Душанбе ёки Москва ё Душанбе Москва. Хел нест. Любой ҷо билет дорем. Ташкент бошад, Қазоқистон бошад, Турция вай намедонам ки ҷое бошад бародаро. Баъд рейсҳои внутренирам ҳастай бародаро. Касе ки ай хуҷанд ба Душанбе сафар кардани ё Душанбе хуҷанд хел рейсҳорам дорем. Баъд агар ки бигем бас сумша чӣ хел мекунем? Ба сомонирам бародари азиз мегирем. Хоҳ сомонӣ хоҳ рубл чӣ хеле ки шумода маъқул бошад. Ҳамин ду валюта қатъи мегирем. Доллар намегирему, фақат сомонӣ ё рубл. Доллар, евро ёки юан ин чизоша намегирем, фақат ҳамин ду чиз валюта. Масалан Душанбе Ташкент мегирем, Душанбе Астана ҳар куҷое ки мақсад рейсҳош ҳастай марамат муроҷиат кунем. Так 12 апрел билет ҳастай. гӯшт бурда мешавад. Бародарҷон гӯшта чӯ мекунӣ? Ки ҷо мебарем гӯшта шумо? Гӯшти чие вай? Ҳамин гӯшта ман намедонам чӣ хеле гӯштаи вай чие бародари азиз. Так Ҳасан ва алейкум салом. Билет моҳи март 23 Домодедов Кулоб. Домодедов Кулоб 23 март бародари азиз. 23 март Домодедов Кулоб 14000 рубл мешавад.
нархаш 14,000 рублей. Акбар Салахонов, алейкум салом, Душанбе Дамадидов. Я бинака 3-4 5 апрел. Акай Акбар мебинем, бародари азиз, o'zi мебинем. Душанбе Дамадидов 3-4 апрел. Xo'p. Варианти арзонаш бародар 3600 рублей мешавад. Душанбе Дамадидов ба рубл ҳамқа мешавад. Оимгул Исмоилова, саломат бошед апаҷон. Тоҳир Рашидзод, акай моро надидӣ мега. Бародарҷон дидем ай шуморо. Шумо гуфтем ки моҳи сентябрда билет клуб ё Душанбе ози сентябрда нестай бародар азиз. Нархш бромадаги нестай. Суннатулло Ҷураев, алейкум салом, Санкт-Петербург Душанбе ба 10 марта мегуфтем. Так, ба 10 марта. Оз мегем бародар. Санкт-Петербург Душанбе 10 марта. Так. Петербург Душанбе 10 марта. Бародари азиз, ба 10 марта озиялахе. Ози гаптон мезанем. Дahmi март Санкт-Петербург Душанбе. Так, 21200 рубл мешавад бародар. 21200 рублей. Ҷасурбек Ғаниев, салом алейкум. Ташкент, Москва. Бародарҷон, алейкум салом. 1 число Ташкент ба Москваро. Ташкент, Москва. 1 март. Якуми март варианти бебагаж дорад. 23800 рубл мешавад бародар. Ташкент ба Москваро. 23800 рублей. Бахши бародарҷон 23000 небуд. Так. 21200 рубл. 21200 рубл варианти бебагаж мешавад. Ай Ташкент ба Москваро. Варианти ай ҳама арзон шуд, шумо гап задем. Рейси Душанбе. Так. Душанбе дан. Душанбе. Ира надорем бародарҷон. Душанбе Данғарара нестай, мо дар рейсоша надорем. Душанбе Данғара ман нафаҳмидистам русия байдаи шумо. Салом алейкум додарҷон. На гӯшти хом, гӯшти гов. Намедонем русия бака якум бор фаҳмидистем мехе гӯшти гов, гӯшти хом, гов бурдана. Русия аниқша намедонем. Дидан дар кора ин масъаларо дидан дар кора. Шумо дар WhatsApp бинависен. Аниқ када гап мезанем бародар. Ози гуфта наметавонам. Ғайраҷон, Хуҷанд, Москва 10 апрела чанд? Сама билет Хуҷанд, Москва 10 апрел. 10 апрел. 10 апрел бародари азиз.
23500 рубле мешавад Хуҷанд ба Москва. Аэропорти Домодедов мешавад бародарҷон. Варианти арзонаш ҳамин ҳастанд. Ака фарқ мекунад авиакассаҳо барояш ки қимат меги Домодедов гирифтан 21 февралда 12300. Бародарҷон нафаҳмидем саволтона. 21 феврал гузашт бір рафту 12300. 21 феврал 21 феврал 5 рӯз пеш гузашт бародари азиз. ман намедонам шумо билети киҷо рафтесин. Мирзошоҳ 1-2 март Екатеринбург ба Душанбе. Оз мебинем бардар. Екатеринбург ба Душанбе 1-2 март. Авиакассаҳо албатта ки нархҳошон бародари азиз фарқ мекунад. шумо худтон муқоиса кунед бародари азиз. Авиакасса бисёр ҳастанд. кадомаш ки маъқултон шид ай ҳамон мегирем. ягон ҷои маҷбурӣ нест бародарҷоно. ягон каса маҷбур намекунад ки ай мо бигирем гуфта. ҳамаш дар дасти худтон бародари азиз. ай касе ки бихоҳед ай мо мегирем. иҷая бародар нависта буд Екатеринбург Душанбе 1-2 март гуфта. варианти арзонаш бародари азиз так 11300 рубл мешавад бародар. Мирзошоҳ 11300 Екатеринбург Душанбе. варианти арзон. Маҷидов 7 март Сочи ба Душанбе. 7 март Сочи Душанбе. ҳафтуми март рейс нест бародар. 6 марта мешавад 19100 рубл мешавад бародарҷон. 6 марта мешавад. баъди вай бо рейс ҳастай 9 марта мешавад. ишам 19100 рубл мешавад. акай Маҷид. бачаҷон 29 ё 30 билет самолет моҳи апрел Питер Узбекистон чанд? апаҷон Питер Узбекистон кадом шаҳраш? иҷа шумо Узбекистон гуфтен. Узбекистон бисёр шаҳраш мепарад Питер. Ташкент мепарад, Самарқанду дигар ҷо ҳастанд. барои ҳамон чӣ аниқ кунем? шаҳраш аниқ кунем. Али Вали ва алейкум салом. 1 апрела бинен Москва Душанбе. ози мебинем бародарҷон. Москва Душанбе 1 апрел. Якми апреля так варианти арзон 18900 рубл мешавад. акай Али 1 апреля бародарҷон. агар ами маъқул бошад намаромад. бародари азиз номерои WhatsApp ҳам сахранид кунед. сахранид карда монед. як рӯз дар кортон мешавад барои билет харидорӣ кардан. маромад кунем, муроҷиат кунем, кортона буд мекунем. билетҳои электронӣ ҳастанд онлайн. фақат ки паспортона рӯӣ мекунем, тамомо билети шуморо гирифта оформим мекунем. дар WhatsApp мепартоем суратша. 7 март Сочи дидем бародарҷон. ира Саври. салом алейкум. Самара ба Душанбе 10 май як бор мебинед. алейкум салом апаҷон. Самара Душанбе. май гуфтем. так 10 май
Самара баъди шанбе 10 май. 10 май да 17600 рублей нархи билет. Самара баъди шанбера. Сироҷ не ӯзбекча домад. Парвиз нависад Тоҷикистонда баҳор шида. Бародарҷон Тоҷикистонда чӣ хеле ки ҳамон ки ҷои да ҳастен ҳамон хел зимистоне дар Россия бошен иҷам ҳамон хеле як фасли сол алиш намешад иҷа. ҳамон хел февралай чӣ хеле ки шумо да февралай бародарҷон модам ҳамон хел. Валӣ 25 март Дамадедов Кулоб чанд сумай. Ҳозир мебинем акаи Валӣ. Бародарҷоно лайкҳоро бигзорен, хоҳиш мекунем лайкҳотона намондастем. Касе ки лайка намонда 17 дона лайк ҳастай, марҳамат кунед лайкҳоро бизанем. Так. 25 март Дамадедов Кулоб. Шахсое ки лайк намонда ҳатман бимонем бародарҷоно. 25 март Дамадедов Кулоб 14000 рубл мешавад бардар. Акаҷон ба 5 10 душанбе Москва чанд сумай. Холова 5 ба 10 душанбе Москва. Ҳозир мебинем апаҷон. ҳозир варианти арзонша шумо да гап мезанем. Так, варианти арзонаш душанбе Москва то 10 29600 рублей мешавад. Не бахшиш 27700 рубл мешавад. Душанбе Внукова метонем биёвен рӯзи 10 марда апаҷон. ҳамҷа яка савол дода. 10 марда фақат ҳамон нарх. 10 март чанд сумай душанбе Москва. Ин ҳозир гап задем бародари азиз нархша 27700 рублей. Киҷоши Сироҷ бародар ҳозир нархша гаптон задем. Муҳаммад Зарипов ака 25 март чанд пулай Дамадедов Кулоб. Амира дидем ба фикрам бародарҷон 25 март ина ҳозир дидем Дамадедов Кулоб 14000 рубл гуфтем. Москва Ташкент ҳозир мебинем апаҷон. Фотима Москва Ташкент 5 апрел багаж қатъи. 5 апрел. Так. Багаж қатъи Москва Ташкент вариант дорад 11600 мешавад. 10 кило багаж дорад, 10 кило ручной. Варианти ай ҳама арзонаш 10 кило багаж. Бо дорад 23 кило, 32 кило мақсад. Бо ва ё нархошон дига мешавад апа. 29 ё 30 апрел бачаҷон Питер Ташкент. Хоб. Санкт-Петербург Ташкент 29 30 апрел. Варианти бе багаж дорад апаҷон. Так. 14800 рубл бе багаж мешавад. Санкт-Петербург Душанбе. Санкт-Петербург Ташкент. Санкт-Петербург Ташкент 29 апрел. Ҳамуша арзон. Варианти арзонаш 30 да бо қиматарай. 10000 бо рол бозӣ мекунад қиматар мешавад. Дahmi март Москва Бухтар бинед. Ҳозир мебинем 10 март. Дahmi март Москва Бухтар. Так. 8800 рублей мешавад бародарҷон. 8800 рублей. Шаҳбоз ва алейкум салом. Поездам билет дорен ака агар боша? Не бародарҷон, поезда чиза дохили шаҳрҳои Россия аст. Ай граница, мақсад за граница надорем билет.
пеш бидак ози несай бардорҷону Волгоград астаи мақсад Волгоград душанбе ё душанбе Волгоград амхири ҳисоб буд пеш ози ам астаи билети поезда фақат шумо авиакассои му вокзало мегирен железнодорожный вокзал мерен айму авиакассошон билет мехарен ози иҷозати онлайнӣ надорад фақат офлайн мегирен Файзиддин Тоиров 25 март Шереметова Қурғонтепа 25 март бародари азиз так 12500 рублей мешавад бародарҷон 12500 Саври Раҳмат акаҷон мебахшӣ як бор 15 бинед киҷора бинем ака апаҷон 15 киҷора уфта Сироҷ Азизов ич хеле компания сомон ир бошад ака Душанбе Москва не бародарҷон и чия рӯзи даҳумда гуфтен авиакомпания Ютера и российская авиакомпания Ютера бародари азиз бародарҷоно эфирмо 1 соати ҷамъбаҳс мекунем саволои ҳаматонро хондем мақсад ягон саволои дигар дошта бошед ин ҳамин номерое ки ҳозир дар рӯи экран дидесем сахранид кунед дар WhatsApp саволотонро тиен мо дар WhatsApp мешавем бародарҷоно ва то соати 11 кор даем ба вақти Москва дар ҳамин вақт шумо метавонед саволотонро тиен ҳозир ин эфир ака 1 соати ҷамъбастш мекунем боқии худованд нигаҳбонтон бародарҷоно апаву модарое ки тамошо карден лайк монден дастгирӣ карден ҳаматонро ҳазор раҳмат подписатсия кунед меҳмон бошед пага кӯшиш мекунем бо эфир бироем 1 соати дигар нархи навои билета шумода гап занем худованд нигаҳбонтон мо дальши дар WhatsApp мешавем бародарҷоно апаву модаро саволотонро ин WhatsApp-да навистан гирем худованд нигаҳбон то эфирои оянда